салому алайкум бародарҷоно. мо қатъи ширкати инами мӯи сарчаспонӣ оғоз медиҳам ки калонтараш ами аке бубоҷонай ҳамкоре сар кардем. дуру медарем ози рафти кор чи хел кор карданашон нишонтон метиҳем. салому алайкум дӯстони азиз, алҳамдулилла ҳамроҳи бародармо акаи ҳасанҷон ки мақсад ба номи даҳмарда 1999 мешиносеш. Чӣ қадар мақсад аз ҳами тоза будани табиати худмо бигӯем гӯсфанду ҳамаи меҳнати деҳқониро нишон медиҳад. Шаҳрнома бастем, ҳамкория сар кардем ки ин иншоалло ширкати оғозумеди мо ки дар бигӯем дохили Тоҷикистон дар сентри Душанбе ҳастай пешами Исмоили Сомонӣ клиникаи Ахвар дар ҳамин ҷа ҳастай реклама мекунем ва тарзи рафт ва аз мӯҳ часпондани духтурои яъне табибони бо таҷрибаи мо ба шумо нишон медиҳем. Бародаро ба дили пар биёед. Хай мерем аста дар нишон медиҳем. Рафтем. бародарҷоно ина дар дуруни ҷарроҳихонаем. ина дар инҷа мӯи сар часпонӣ содем я бародара аки ман инҷа урусиро намедонам ин чизашон уруси гап мезанам яке инҷа мӯи сар часпонӣ содем. ин рафти коршон нишон медиҳем. гуфтем рафти коршон метавонед ба дили пур муроҷиат кунед бародарҷоно. ина рафти коршон ҳама инструментҳоишон дар инҷа. аке бубоҷон шумо гуфтед ки ана дар камбағалорам ёрдам мекунем. ёрдамтон чӣ хеле якун? Барое ки мақсад хай дар Россия ҳама сум ёва туғри дар Россия ки сум ёв иҷа шароит ҳама надорад. Ҳай баъзеаш бой бачаҳо меоянд мекунанд. Ба ҳам хотир мо ҳамроҳи ширкат тасмим гирифтем ин кредит нест. Ин ягон рассрочка чӣ мегӯям тари аз ягон банк бигирид ҳеҷ нест. Просто аз ҳамин бачаҳое ки мебиёянд пеши ман ба диққат гӯш кунед бародаро. ҳар касе мехоҳе мӯи сар часпонӣ аммо шароит надоре. Баъзеш 2000 ойлик мегирад, 4000 ойлик, 3000 мегирад. Правильно? Ба ҳам хотир мо тасмим гирифтем ки ҳамон бародаре ки мӯи кал аст меояд қатиш суҳбат мекунем. Айва як копияи паспорт ба мо даркор мешавад, справкаи истиқомат ва як распискаша мегирем. Мисол мегем 8000 сомонӣ мешавад. ҳар моҳ 2000 ё кадмеш зурш мешавад 3000 сомонӣ меса ҳама 8000 сомона, 16000 сомона, 13000 сомона. Хай вобаста ай кало чиқадам бехиш кали бисёраташ майда аст. Ба ҳамон нарх мондагӣ ососа тақсимаш мекунем. Ну ба расписка, ба копияи паспорт ва ба чи истиқомат чӣ мегӯям справкаи истиқоматш ки будунем аз гиҷо аст. Ба ҳам хотир бародаро азиз бачаҳое ки дигар шароит надоште мехосте бобоҷон ина ҳамия ман дар Россия ташкил карда натунистем. ин кори мо фақат дар Тоҷикистон аст. дар Россия нест. Барои бачаҳои Россияро бовар карда мешавад. Дурсташ ки як хелча депортатсия менам я ба қафш намекунӣ. Ба ҳам хотир дар дохили ватан кадме дар ғарибӣ метунӣ биёд дар ватан рассрочка кунӣ бипари барои обратно. ами касе ки аз номи ман мебиёд гап мезанад дар инҷа 500 сомон скидка мекунад. ами акон ваъда додагиан ки 500 мо сомон скидкаи худ ма мекунам, аммо бо аз номи худат агар айнуми даҳмарда гап зад бо скидкаша мекунам. Мақсад касе ки дар Тоҷикистон ай бародар ба дигар шаҳрҳо кор надорем. Туғри аст? Розӣ ҳастӣ? Ба ҳам хотир мо ҳамроҳи бародар алҳамдулилла имрӯз 6 апрел ай наво рафта сода ну съёмка кардем. Кай мепартем жол номаълум. 2 рӯз баъд я рӯз баъд. Аммо дӯстони азиз иншалло аз ҳамин рӯзи 6 апрел мо қати бародар чанд моҳа суҳбат кардем. Реклама мекуна бачаҳо худ дар кӯҳсорам бошад бидуна ки ҳамроҳи мо аст. наворора мекунам мепартон сафтар мекуна иншалло сторис бидуне дар хизматем. як чизи дигар ҳар як нафаре ки мақсад мӯи сар мечаспона расчёти ай 4 моҳ 5 моҳ устна бигира шутоби результат шавад 3 моҳ нагзара ака чӯ мӯи сари ман намешавад бо шикоят сар кунед. бародар азиз мӯҳта часпондӣ баъди мӯҳ часпонданат 20 рӯз баъд мӯҳи часпондагӣ мереза решаҳо мемонанд ва ёш мерезанд баъди 3 моҳ бурмадан сар мешавад. ай 5-6 моҳ бо унем хелакаҷон ами 6 моҳда результат иншалло результати полностью ай 1 сола 1 сол пра аммо ай 6 моҳ уст иншалло метуна права зам мегирам кадмешки саломат бошед. худо нигаҳдор. хуш омадед бародарҷон. бародара ҳарманд мекунем. хуб худо нигаҳдор.